вақт сарвати бебаҳост ва ғанимат донистани он баҳри ҳар фарди соҳибандеша ҳам фарз асту ҳам қарз. касе ки вақти худро бо манфиат истифода бурда наметавонад, маҳз ӯ аз норасоии вақт шикоят мекунад. тахмин карда буд Жан Лабрюер дар ҳини суҳбат перомони вақт. бо мурури замон ва гузаштани соатҳову дақиқаҳо ва сонияҳо, ҳаводиси рӯзгор яке дигареро иваз намуда парда аз рӯи асрори худ боз менамоянд. ҳар кас новобаста аз синну сол ва касбу кор бояд меъёри муайяне ё худ реҷаеро дошта бошад. танзиму тарҳрезӣ ва идораи дурусту бо низоми вақт инсонро ба мартабаҳои воло мерасонад. равоншиносон бар онанд ки инсон бояд ҳамеша мувофиқи реҷаи махсусе амал намояд то зиндагии бо низоме дошта бошаду чун як инсони дорои имкониятҳои зиндагии шоиставу арзанда ба сар бибарад. суҳроб шоимзода ҷавонест ки пайваста ба омӯзиш шуғл меварзаду вақтҳои холигии хешро ба китоб хондан мегузаронад. ӯ ҳоло донишҷӯ асту андешаҳояшро ба мо чунин изҳор кард. вақт фалсафаи хоси худро дорад ва ба ҷилд китоб табдил мешавад агар мо онро шарҳ диҳем. аммо имрӯзҳо ҳама мафҳуми вақтро дарк мекарда бошанд гӯён бепарвоанд. агар аз эшон шарҳи ин мафҳумро пурсем, оҷиз мемонанд аз посухдиҳӣ. вақт ин шамшерест ки кораш фақат буридани ҳаёти мост ва як лаҳзаи умрро гум кардан, ин гум кардани як қисмати ҳаёт аст. онҳое ки дар ҷодаҳои зиндагӣ муваффақ шудаву шӯҳратдорӣ ба комашон будааст, қабл аз ҳама вақти хешро танзим намудаанду корҳои беҳударо аз рӯйхати ҳаёт бар ҳамеша хат задаанд. яъне зиндагӣ худ бурдасту бохт ва мебояд баъзан бохтҳоро низ ба назар гирифту корҳои нолозим ва машғулиятҳои номуносибро аз рӯйхати фаъолият дур намуд. умри одамӣ кӯтоҳ асту тазодҳову такопуҳҳо дар он хеле зиёд ки кас ба фикр кардани баъзешон намерасад. пас охир месазад ки лаҳзаҳои ба қимати ҷон камшавандаи ҳаёти хешро дар роҳи ғафлат сипарӣ намоем? албатта на. ҳар нафари соҳибандешаро мебояд сари чанд лаҳза ба китобхониву китоббинӣ шуғл биварзад, зеро инсони комилро маҳз китоб месозаду дар қолаби як каси соҳибмақом метарошад. пас ҳар лаҳзаро бубояд шоиста пушти сар кард. барои он ки қадри як сонияро дарк кунем, аз нафаре бипурсем ки аз садамаи нақлиётӣ ҳамин лаҳза раҳидааст. барои он ки қадри як дақиқаро дарк кунем, аз нафаре бипурсем ки аз парвози тайёраи қафо мондааст. барои он ки қадри як соатро фаҳмем, аз ошиқе ки соатҳо дар интизори дилдодааш ҳаст бояд пурсем. барои он ки қадри солро дарк кунем, аз хонандаи пурсон шавем ки дар имтиҳони дохилшавӣ роҳ наёфтааст. ва барои он ки қадри ҳаётро дарк кунем, аз мӯйсафеде ки дар сар сафедӣ дамида миён хамидасту бо ёрии асо роҳ меравад пурсон шавем. баъзан мо ба гузашта назар андохта аз кунҷи зеҳнҳо хотираҳоро такурру мекунему барои он вақти зиёди худро сарф менамоем ва бехабар мемонем ки чӣ гуна имрӯзи мо мисли реги кафидаст аз миёни ангуштон мерезаду мешорад. аз ин рӯ барои ояндаро хуб сохтан моро мебояд сараввал имрӯзи худро хуб бисозем ва барои он бояд мо сарфакорона истифода бурдани ҳар лаҳзаи ҳаёт аз ҷумла вақтро омӯзем ва реҷаи муайяни рӯзро дошта бошем.